Любой бизнесеки мекини, хо майдай, хо калонай, бояд мусульмон мардым руша субсия накна. Община бадми шербача пригалка бози кадан хоста. Ки якташ пешпо хурда панҷум точкаш рӯи ломи лахчадор да туғри гирифт. Чортора на талпа биданшон, на персови балончикшон бар зидди як шербачаи ҷавони бананг ба ор баномус ёрдам накард. Исе духтаракони дигариш трупи дугонашона фир додани қӯян карданд. ӯ бача ягон кори бад накард. Як ҳамватанша, як модари тоҷика ҳифзу ҳимоят кард, дифоъ кард. Аллоҳ мушкилиёша осон гардона, сабри ҷамил бита ҳам дар худушу, ҳам дар волидайнаш.